15 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти бинои нави маркази таҳсилоти рақамии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд оғоз бахшиданд. Маркази таҳсилоти рақамии донишгоҳ аз ду ошёна иборат буда, масоҳати он 3411 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Бинои марказ аз ҷониби ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нигина бо тарҳу лоиҳаи замонавӣ бо дар назардошти унсурҳои меъмории миллӣ аз маводи сохтмонии истеҳсоли корхонаҳои саноатии ватанӣ бо сифати баланд бунёд гардида, барои то 700 нафар донишҷӯ дар як баст шароити меъёрӣ фароҳам оварда шудааст. Дар ин марказ барои устодон 50 ҷойи корӣ ташкил гардид. Дар ошёнаи якуми бинои маркази таҳсилоти рақамии донишгоҳ 4 синфи таълимӣ, 4 ҳуҷраи корӣ барои устодон, кабинетҳои алоҳидаи маркази таҳқиқоти таҷрибаи давлатдории пешвои миллат, синфхонаи иқтисодиёт дар замони истиқлол, маркази омӯзиши забонҳои хориҷӣ, озмоишгоҳи криминалистӣ, маркази шуғли фосилавии парки технологӣ, толори лексионии инноватсионӣ, студияи сабти барномаҳои телевизионӣ ва маркази таълимии хизматрасонии бонкӣ ҷойгир карда шудааст. маркази таҳсилоти рақаме ки имрӯз бинои нави таълимӣ дар он кушода шуд, мақсади асосии ташкили маркази таҳсилоти рақамӣ ин пеш аз ҳама татбиқи иқтисодиёти рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷо якчанд синфхонаҳо бо таҷҳизотҳои замонавии таълим таҷҳизонда шуданд ва аз он ҷумла дар якҷоягӣ бо раёсати Амонатбонк маркази таълимии хизматрасонӣ ташкил карда шудааст ки дар ин ҷо баргузории дарсҳои амалӣ, лабораторӣ, таҷрибаомӯзии донишҷӯён бевосита бо иштироки кормандони бонки Амонатбонк гузаронда мешаванд ва якчанд амалиётҳои бонкӣ низ дар ҳамин маркази таълимӣ аз ҷониби раёсати Амонатбонк ташкил карда шудааст ва ин имконият медиҳад ки донишҷӯён оянда мутахассисони варзида тайёр карда шуда барои дар амалия дар институтҳои бонкдорӣ фаъолияти пурсамар бурдан мусоидат мекунад. дар ин ҷо барои донишҷӯён тамоми шароити зарурӣ аз қабили синфхонаҳои омӯзишӣ, мезу курсиҳои замонавӣ, воситаҳои таълимӣ, компютеру проекторҳо ва дигар таҷҳизоти муосир ки дар омӯзиши васеъи омодасозии мутахассисони баландихтисос зарур мебошад, фароҳам аст. боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар кишвари азизи мо ҳама соҳаҳо инчунин соҳаи маориф низ рушд карда истодааст. Дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон имрӯзҳо муассисаи таҳсилоти рақамӣ ба истифода дода шуд ки дар он лабораторияҳо, паркҳои технологӣ, синфхонаҳои замонавӣ бо таҷҳизоту технологияҳои нав пешниҳод гардидааст ки бо ҳама шароитҳои нави замонавӣ таъмин аст. мо ин ҳама дастгириҳои ҷаноби олӣ муҳтарам пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмонро қадр менамоем ва ҷавобан ба ин ҳама дастгириҳояшон ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ, иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, инчунин фурӯғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон кишвари азизи ман саҳм гузошта кӯшиш менамоем ки ба рушди кишвари азизамон Тоҷикистон саҳми худро гузаронем. ман аз рӯи ихтисоси барномасозӣ таҳсил карда истодам дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон. ҳамаи шароитҳо донишгоҳамон фароҳам мебошад. мо хеле хушҳол ҳастем ки чунин бинои бошаматро ба мо пешвои муаззами миллат тӯҳфа намуданд. дар сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маориф яке аз самтҳои афзалиятнок ва калидӣ эътироф гардидааст. пешвои муаззами миллат аз рӯзҳои аввали давлатдорӣ ба соҳаи маориф эътибори хоса зоҳир намуданд ва доимо таъкид месозанд ки сатҳу сифати таҳсилоти ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба таҳсилоти ҷаҳонӣ баробар гардонда шавад. имрӯз бо ташаббуси пешвои муаззами миллат донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон соҳиби маркази таҳсилоти рақамӣ гардид ки маркази мазкур бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардидааст
و به ما امکانیت میدهد که در سطح جهانی شاگردان خود را آماده نماییم. امروز دانشجویان دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان امکانیتی فراوان دارند که از چنین لوازمات‌های معاصر استفاده برده دانش و تجربه خود را مکمل گردانند. از جمله در مرکز تحصیلات رقمی لابراتوری کریمینالیستی به استفاده داده می شود که به دانشجویان امکانیت میدهد از لوازمات‌های زمانوی کریمینالیستی استفاده برده در آشکار تفتیش و پیشگیری جنایت‌ها سهم خود را گذارند. дар ошёнаи дуюми бинои мазкур 10 синфхонаи тахассусӣ, маркази тестӣ барои 100 ҷойи нишаст ва толори лексионӣ ҷойгир шудааст. бо мақсади таъмини бехатарӣ дар даромадгоҳи маркази нав 4 таҷҳизоти симошиносии муосир насб гардидааст, ки даромад ва баромади ҳар донишҷӯ ё устод тариқи он сабт мешавад. ин усул аввалин бор дар маркази мазкур роҳандозӣ гардид. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар бинои маркази таҳсилоти рақамии донишгоҳ дар умум 140 адад компютери муосири пайваст ба шабакаи баландсуръати интернет, 20 проектор, 20 тахтаи электронӣ, 7 телевизор, 23 камераи мушоҳидавӣ бо сабти овоз, 5 нуқтаи Wi-Fi, 3 таҷҳизоти махсус ва 1 тахтаи нурӣ бо баландгӯякҳо барои баргузории машғулиятҳои маҷозӣ аз ҷумла дарсҳои фосилавӣ ва семинарҳо мавриди истифода қарор дорад. лавозимоти техникии мазкур ба воситаи 2 сервери пуриқтидор идора карда мешавад. баъди ифтитоҳи бинои маркази таҳсилоти рақамӣ дар саҳни ҳавлии донишгоҳ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи сохтмони бинои истиқоматии баландошона ва лоиҳаи ангоравии ҷойгир намудани бинои таълимӣ, маҷлисгоҳ ва биноҳои ёрирасон дар ҳудуди донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар шаҳри Хуҷанд муаррифӣ гардид. аз рӯи лоиҳа бинои истиқоматӣ аз 9 ошона иборат буда масоҳати замини барои сохтмон ҷудо гардида 3950 метри мураббаъро ташкил медиҳад. лоиҳаи бино бо фармоиши донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шаҳрофар таҳия гардидааст. мувофиқ ба лоиҳа бинои сохташаванда аз 2 даромадгоҳи асосӣ иборат буда масоҳати умумии ҳуҷраҳо 700 метри мураббаъро ташкил медиҳад. боиси ифтихори ҷомеаи донишгоҳ аст ки бо ҳидоят ва раҳнамоии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат донишгоҳи мо давра ба давра ободу зебо гардида истодааст. тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат мо бояд анҷоми корҳои сохтмониро то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба итмом расонем. ضمن معرفی لایحه مسئولین دانشگاه به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که در آشیانه یکم بینای استقامتی 9 قبته ساخته شونده مرکز سودا و نقطه‌های خدمترسانی جایگیر کرده شده. در صحن بینا در مساحت 860 متر مربع ایستگاه نقلیات، در میدان 460 متر مربع جای استراحت و صحبتکده‌ها برای استقامت کنندگان و میدانچه خود برای مشغول شدن کودکان و نورسان با ورزش و تربیت جسمانی در نظر داشته شده است. بنا در مساحت معین زمین‌های خالی در توازن دانشگاه قرار داشته ساخته می شود. پس از شناسایی با لایحه ساختمان بینای استقامتی بلندآشیانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان برای بنیاد این انشاءات سنگ اساس گذاشتند. با بنیاد بینای نوی استقامتی 95 نفر آموزگارانی به منزل زیست احتیاج داشته صاحب خانه‌های زمانوی می‌گردند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مسئولین ولایت سوخت با پودرچی ساختمان جهتی با صفت بلند و در مهلت معین انجام دادن کارهای ساختمانی دستور سپارش‌های مشخص دادند. دانشگاه دولتی حقوق، بیزنس و سیاست تاجیکستان در شهر خوجند 5 آگوست سال 1993 در سالهای اولی صاحب استقلالی مملکت تأسیس یافته در 7 فاکولته دانشگاه
ҳуқуқшиносӣ, сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, молия, бизнес ва идоракунӣ, ба ҳисобгирӣ ва андоз, инноватсия ва телекоммуникатсия аз рӯи 43 ихтисос, дар соҳаи ҳифзи ҳуқуқ, гумрук, сиёсати дохиливу хориҷӣ, муносибатҳои байналхалқӣ, соҳибкорӣ, молия, иқтисодиёт, идоракунӣ, инноватсия, телекоммуникатсия, муҳосибот, аудит, кадрҳои соҳибтахассус омода карда мешаванд. Пояи моддии техникии донишгоҳ аз 5 бинои таълимӣ бо зиёда аз 4000 ҷойи нишаст дар як баст, маҷмӯаи варзишӣ иборат аз 2 ошхона, хобгоҳ барои 300 нафар донишҷӯ, китобхонаи илмӣ ва электронӣ, марказҳои компютерӣ ва тестӣ ва парки технологӣ иборат мебошад. ҳоло дар донишгоҳ 7285 нафар донишҷӯ таҳсил менамоянд ки 625 нафари онҳоро шаҳрвандони хориҷӣ ташкил медиҳад. таҳсил дар факултаҳои донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд бо 4 забон, 23 ихтисос бо забони тоҷикӣ, 19 ихтисос бо забонҳои русӣ, англисӣ ва забонҳои хитоӣ ба роҳ монда шуда, 357 нафар устод ба донишҷӯён таълим медиҳанд ки 170 нафари онҳоро бонувон ташкил медиҳад. аз ҳайати устодон имрӯз 20 нафар доктори илм, 147 нафар номзади илм ва датсен мебошанд ки дараҷаи баланди илмии устодони донишгоҳ барои кори пурсамару омодасозии мутахассисони баландихтисоси соҳаҳо мусоидат менамояд.